Yeah, no problem. Озима рафтаси ё ки не? Озима рафтаси ё ки не? Озима рафтаси ё ки не? Озима настройкаи ҳами чира пахши мустақим асос кардесам чӣ хеле ки зеб шудистай. Озима ҳами чира пахши мустақим асос кардесам чӣ хеле ки зеб шудистай. ҳозир чӣ? ҳозир чӣ? ба фикрам ки ҳозир сосид не? ҳозир чӣ? ба фикрам ки ҳозир сосид не? чӣ? бале айни замон чӣ хеле ки мебинам овозам осо рафтасиам. Бале. Хоб чӣ дигаи ҷи илова кардан дар кор буд? Меяти дига овози борон ба фикр монем. Хоб се кас мода дохил шиданд ва бале хуш омадед. Ирӯз ба фикрам ки ман таҳсил бисёр намекунам, чунки айни замон настройкаҳои анъамӣ чира соз кардаистам. настройкаҳои пахши мустақими ютюба.
ҳей равик, рӯз бахайр бародар. Чӣ кардан дар кор охир? Компютер такшов ва таҳсил кун. Агар ки дар хона ягон ҳамсинф ё ҳамкурс надошта бошӣ, ин ранги ма мотиватсия метаҳад ки таҳсил бисёр кунӣ баъд. бале ҳатман ма вай видео мекунам. Аммо барои барномасоз шидан лозим нест ки ту аз хонатон ягон ҷо дигар равӣ. Ту танҳо метавонӣ ки аз хона таҳсил кунӣ, ба мисли ма. Ма донишгоҳ намерам айни замон. Ма фақат аз хона таҳсил мекунам. Аз бораи ҳамин пахши мустақим кардастам. Агар ки Алиҷон ошно, агар ки барои духтур шидан хоҳӣ, албатта ма видео месозам ки чӣ гуна барои мисол донишҷӯён меоянд таҳсил мекунанд дар давлатҳои, на танҳо давлатҳои аврупоӣ, балки тамоми давлатҳои сайёраи замин. Яъне тамоми информатсия ки лозима аз интернет, аз вебсайтҳо метавонӣ гирифта. И аён аст. Аммо агар ки хоҳӣ, ман видео мекунам дар. Free sound for YouTube. Баъди ним соат мешам. Тамом бародар, ман интизор баъди ним соат. Бале. барое ки сабабе ки ман пахши мустақим таҳсил мекунам ҳамин ки бисёри дар интернет бисёри англисҳоро мебинам ки ваём онлайн таҳсил мекунанд ваи аллакай илҳом мебахшанд дигара ки дрои таҳсил кунӣ. Халас барои мисол агар ки дар хона таҳсил карда бошӣ, компютер гирон мемонӣ, пахши мустақима дар медрой ва ана ҷози чӣ қадар ки дестем ма чӣ кардастам, мисол 50 дақиқа мегузорем ай тараф сар мешавад ва баъди 50 дақиқа таҳсил карданат бо 10 дақиқаи дига вай мекунӣ, танаффус, ранги мактаб, аммо онлайн. Фаҳмидем? Аммо онлайн. бале маҳз барои ҳамин ман анам хеле видеоҳои, яъне пахши мустақими ва пахши мустақими таҳсил бо ман кардастам. Барои мисол ман ҳам ба якумш ки документ мекунӣ таҳсилта, барои мисол 10 сол баъд мебинӣ ки ту чӣ хел таҳсил мекардӣ, ё ки таҳсил мекардӣ ё ки не, ҳам халас. Бале не, барои мисол хонагиётон мегӯянд ки таҳсил ки даври ту да вақти да ман хеле таҳсил мекардам, ту ҳозир таҳсил намекунам, халас. Аммо ягон исбот надоранд, не ягон расмае ки бояд таҳсил мекарданд, на ва ё ягон чиз надоранд, видеое ки бояд нишон диҳад ки ман дар рӯзи таҳсил мекардам. Яъне сабабе ки ман ҳозир хеле видеои пахши мустақим кардастам ки паго ягон кас пурсид, ягон каса ман тавсия додам ки ту бояд таҳсил кунӣ, ман нишоншон будам ки на манам дар рӯзи таҳсил мекардам, ҳамин халас. Бале. Кани ягон чӣ коротона нишон тен.
охир ма айни замон кор данестам ҳозир. Ма танҳо проектҳои худам да чӣ кардастам, кор кардастам. Аммо агар ки хоҳӣ ма та нишон метавам. Барои мисол ма ҳозир як дақиқа агар ки main screen нишон тиҳем, main screen ҳозир агар ки мисол ту агар ки main screen мара дидаста бошӣ ҳозир бес. Бале. Бале, барои мисол агар ки ма дохил шавам дар Android Studio, ма Android Studio қати код навистесам айни замон ва ҳозир барнома навистесам барои донишгоҳ, барои ҳимояи диплом. агар ки мисол дохил мешавем дар иҷа пасон ҳозбе ки тамоман вайра чӣ ном дорад 50 дақиқара. Окей. Picture screen text аз байн барем. Бале. Нахе созтар мешавад. ва чӣ хеле ки агар экрани мара бубинӣ ма иҷа да чӣ дорам? Main интихоб мекунем. Пасон device refresh мекунем. ҳозир ма emulator ма гиром кунам иҷа. Emulator. хоб ҳозир гирон мешавад. Pixel 6 барои мисол Android Studio агар код нависӣ ва ё чӣ доран? Device manager доран. Pixel 6 is already running. Okay, where is it, bro? Okay, emulator here. Upgrade. Being upgraded. Alright. Today. ҳозир кадоми барномае? Android не охир. Flutter. Так дамаш. качествои видео намедонам чӣ хеле ки ба фикрам ки аз айби сурати интернета. ҳозир ма камта сис кор кардастай вай ма интернети ма камтар сис кор кардастай. ту метавонӣ ки ба фикрам ки дар настройка YouTube дро уҷада quality навистаги quality ра интихоб кунӣ дар advanced шояд ки баланд шавад баъд сурати баланди интернети сураташ яъне качество. хоб ҳозир ман нав emulator ма гирон кардам. барои мисол агар ки аз YouTube тамошо кардаиста бошӣ дар YouTube дохил мешавӣ. ҳозир бисматта нишон метавам. хоб барои мисол агар дар YouTube бошад ина пахши мустақимара медрои ва вақте ки чиза дохил шидӣ бин иҷада настройка дорад. зер мекунӣ авто бошад 1080-60 мисол интихоб мекунӣ ва баъд камтарак качествоаша баланд мекунад. я бора навин настройкаро бин.
ҳозир ман барномаама дар emulator кушода истам. ҳозир вай кардистай. It's running bro, it's running bro. خب ана короче ина барномаи ман ҳозир яшам қиш сохтагиём. И чат система мешавад да ки мардум метавонанд ки дар ҷа суҳбат кунанд. Барои мисол ини гирем номаш WSB чатай ва гирем инаш чӣ ном дорад? Брендай, окей, брендаш. Пас он иҷа да вақте ки дохил мешавай, read our privacy and policy ҳастай ки agree and continue мекунӣ. Пас он pick up the country мекунӣ. Барои мисол дар ҷа ҳама давлатое ки ҳаст интихоб мекунӣ ва барои мисол агар ки Тоҷикистон бошад мекоби Тоҷикистонам меёбӣ. Фаҳмидӣ? бале, Таҷикистон. Ва баъд рақамҳои телефонта дар ин ҷо менависӣ. Пас он и барномаи ма бояд да код равон кунад ба мисли чат системаҳо, ба мисли чат системаҳо WhatsApp, Telegram, бале WhatsApp, Telegram ва имо. Ту метавонӣ ки дар ин ҷо рақамҳота дохил кунӣ ва и бояд да SMS равон кунад. Айни замон ҳозир яшта ҳамин қиш сохтагиём и барномара. Аммо вақте ки агар ки тамом кишид, шумо мисол одамо дар як рӯз 50 одам ина ва ба қайд мегирад. Ва бале, яъне ҳозир яшта ҳамин хелай. خب камтара качество видео мебошад. хайк дар бораи вай гуфтем созай хай соз шуд. али дар бораи чӣ хел барнома сохтан дар кор видео кунед. Окей, дар бораи вай видео мекунам. Мисол агар ки ҳозир хоҳӣ матра мегӯм ки чӣ хел барномаи ма кор кардисай. Ман ҳозир барномаро навистаам дар Android Studio. Агар ки надонед Android Studio и text editor, яъне дар уҷо код менависанд мардум. ва ту интихоб карда метавонӣ барои мисол иҷа да VS Code ҳастай. VS Code ҳам ту интихоб карда метавонӣ. ва бале, ва ман барномаи навистагима ҳозир барои Android ва iOS навистаам ки мардум тонанд яъне скачат карда аз Play Market. ва яъне ҳозир яшта ҳамин кора карда метавонад. ва ман нақша дорам ки барои яъне ояндада барои Windows, Linux, macOS, web ва бале дар ҳама ҷош кор кунам ба мисли WhatsApp, Telegram. бале ба мисли WhatsApp, Telegram. фаҳмидед? равик ту дар Python барнома менависӣ? Не, вай дар Play Market нест. Вай танҳо ҳозир дар ин ҷа сохтаам. Фаҳмидӣ? Вай барои мисоли вае ки диси ира virtual emulator мегӯянд ки дар ин ҷа барои мисоли худаш телефонай. Фаҳмидӣ? И худаш телефони виртуалиай ки ман дар ин ҷа навистаам, аммо дар Play Market илова кардагӣ нестам. дар Play Market ҳозир яшта илова кардагӣ нестам. Окей? Некем шояд ки вақте ки тамом шавад баъд мехоҳам ки илова кунам барномаро. дар Play Market агар ки телефони Android дошта бошид, якта барнома илова карда будам, калкулятори BMI калкулятор. ва фикрам ки ҳозир агар ки суроғаша ёбам, ман туда равон мекунам ва ту метавонӣ ки вай скачат кунӣ. ҳозир дақа биста вай барномаро солҳои пеш нависта будам. Яъне вай аввалин барномаи ман буд дар
play market. Okay. چی نام داشت؟ play console, play store بچی بود console, play store. developer android با فکرم بود. بله هاز یه دقیقه ما اگر که هم برنامه پیشنه را بیاوم sign in my apps. play console. بله play console. هاز است کپی استماش برنامه را switch accounts یکی نمیدونم در کدوم اکانت بود برای برنامه را در پلی استور ایلاوه کردن تو لازمه developer account و developer account برای مثال در اپ استور تقریبا $100 پرداخت میکنی و چند تا برنامه که مثال ساختگی اپلود میکنی و مردم میتونن که سکچت کنن اینجا. در پلی مارکت سالی که ما داشتم یعنی سالی که ما رجیستر کردم رایگان بود که این زمان ممکن که $40-50 اوکی نیافتمش هیم it's already in production. view on play market. خب انا موازی کپی اکادمی نه تو میتونی که آشنا جون داخل شوی و برنامه را سکچت کنی که با شرطی که تلفن اندروید داشته باشی. اوکی بله say something here bro. نه از سالهای پیش بود اما این زمان نمیدونم. خب این همین سروغه را زیر کن و اگر تلفن اندروید داشته باشی میتونی که داخل شوی و پس اون برنامه را سکچت کنی در تلفنت اگر که اندروید داشته باشی. نکیم آی او اس نه ولی ساختگی نیست، یعنی برنامه عادی بود که ما ساخته بودم. تمام درو اگه یه بار برنامه را چکن برنامه را سکچت کن و پس اون یه بار کنی بین که تیده پیسنده یا کنی این نمیدونم که از چگونه یعنی زمانی برنامه برای که سالهای پیش بود تقریبا 2 سال پیش بود ما برنامه ساخته بودم. یعنی برنامه‌ای که ما اول دورش می‌آموختم تنها یک چند کار آسان نکرده میتونه وای. خب بیچاره ما می‌خواستیم که موسیقی ایلاوه کنیم. همین خلاص موسیقی در همگی 10 کس با فکرم که این برنامه را سکچت کردگی.
бале таҳкас. аҳа, намедонам лекин баростӣ бояд дар ҳама давлатҳо бошад. нигоҳ кун шумо, ина нигоҳ кун. ин ҳамаи барномаи мада ҳимб ном дорад. чихеле ки мебинӣ иҷа вай май аккаунти май. мисол агар ки Play Market дохил шавӣ, ҳимб h инамияй номаш карочи ҳимб. Дидаси экрани мара? бале. ва трейлер агар зер кунӣ ки мисол мара нишон метиҳад. вау, ин чӣ хел зур буд. ина нигоҳ кун. ҳимб ин барномаи оддиест ки сохта шудааст бо истифодаи флата. истифодабарандагон метавонанд импулси массаи бадани худро бо ёрии ин барнома чен кунанд. ин барнома аввалин барномае аст ки аз тарафи Резо Гиёев сохта шудааст. 4 апрели соли 2022 ма дар Play Market ин барномаро гузошта будам. вале яъне барномаи оддӣ аст. уқа гирем тора ба дараҷаи олӣ нишона метиҳад. барои мисол вақте дохилаш мешавӣ текст дорад дар иҷа чихеле мебинӣ тараф интихоб мекунӣ мисол мард зан буданта пасон баландиро интихоб мекунӣ ва хубие ки мисол иҷада имконият метиҳад ки вай кунад. бале ва иҷада интихоб вазн пасон иҷа сол бо дигар ин ки баъд иҷа бо тугма дорад. тугмаи ҳисоб кардана зер мекунӣ ва ҳисоб мекунад. яъне барномаи оддие аст ки якчанд функсияро иҷро мекунад. фаҳмидед? ва вақте ки тугмаи ҳисоб карданро зер мекунӣ пасон иҷа аллакай натиҷа мебурад. яъне натиҷаи шумо муқаррарӣ вазни бо иҷада текст навистагие ки вазни бадани шумо муқаррарӣ аст. офарин. ба агар ки хоҳӣ бо аз нав кунӣ интихоб мекунӣ аз нав ҳисоб кардан. бале вазни агар ки вазни зиёдатӣ бошад мегӯяд ки вазни зиёдатӣ дорӣ. вазни бадани шумо аз муқаррарӣ зиёдтар аст. кӯшиш кунед ки бештар ба варзиш машғул шавед. агар ки вазни кам дошта бошӣ мегӯяд ки вазни шумо кам аст. вазни шумо аз муқаррарӣ камтар аст. шумо метавонед каме бештар хӯрок бихӯред. вау ва соло дар ҳақиқат ки ман барномаи нав нависта будам. ва бале яъне барномаро аз Play Market скачат мекунед танҳо барои Play Market ва метавонед ки мисол истифода баред. бале фаҳмиди ошноҷон? хуб кадоми барномаи импулси бадана яъне BMI калкулятора гуфтеси? агар ки BMI калкулятора гуфтеса бошӣ бале ва иваз кардан ягон проблема нест. барои ки ман аллакай ҳамаи кодҳоша дар GitHub дорум. агар ки хоҳӣ ки танҳо барои ба забони барномасозӣ дард навистагиае метавонӣ ки барномаи мара кодша агар хоҳӣ матадан равон мекунам суроғаша метавонӣ ки скачат кунӣ ва худат метавонӣ иваз кунӣ бародар агар ки тара писанд омада бошад. яъне дизайнша ман худам карда будам. бале дизайна ки агар бугӯй худам дизайн карда будам. ва айни замон ба фигма ин барномае аст ки мардум дизайн мекунанд. ва дар иҷа метавонӣ ки чӣ намуди барномаи хоҳед дизайн кунед. барои мисол айни замон ма барномае ки сохтаисам дар Android Studio аз бема экрана баворига шумо дар нишон тиём. хуб чихеле ки мебинӣ ин дизайнай ки ба фигма ма дизайн кардисам. мисол дохил мешавӣ иваз мекунӣ ама чиа. ин айни замон барои телефонҳои iOS окей барои айфонҳо
ва пасон тиҷа метавонӣ ки бо иваз кунӣ ягон чиша. Барои мисол агар хоҳӣ логин иваз кунӣ, дар болои зер мекунӣ ва менависӣ даромад инқиласт. Ва чӣ ҷое ки бихоҳӣ мисол мегузорӣ ира. Яъне дизайн фигма беҳтарин вай ҳастад, платформа ҳастад ки мардум иваз мекунанд дизайншона. Хоб пасон ба фикр ҳамин ҷода ҷояда калкулятори ма будак. Ина ҷода BMI calculator. Бале, ина чӣ хеле ки мебинед дизайнаш соли пеш, аз соли пеш ма дизайн карда будам мисол ҳамин калкулятора ва ҳозирам бихоҳӣ иваз мекунӣ, чӣ тугмае ки хоҳӣ мисол мегузорӣ. Фаҳмидӣ? Калкулятора и дизайнча танҳо код нестай. То агар хоҳӣ рангша иваз кунӣ, иваз мекунӣ рангша биёгирем мисол игуна ранг ҳамхел аст. Бале. Аллакай ма туда тамоми чора гуфтам. Барои мисол дизайн фигма истифода мебарам ма барои барнома навистан. И Android Studio аста, яъне my favorite code editor. Ва баъд VS Code ҳам аста ки мада писанда. Install on next launch. Okay. Ва ини вай аст. Мисол Play Market ки шумо истифода мебаред дар телефон. Як тарафи аз тарафи developer аккаунт ай. Барои мисол агар ягон проблема карда бошӣ, Google туда равон мекунад ки ҳей, ту намҷада хеле хато кардӣ. La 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 la. Story. Right.
окей, дар бораи чӣ мехоҳӣ фаҳмидан? барои мисол чӣ хел айни замон ма агар ки бугӯӣ ки ман ягон чи мисол чида аз программаҳои корӣ нишон диҳам, ман наметавонам карда, барое ки ҳамаш барои яъне бехатарии ширката ва ҳеҷ иҷозат намедиҳанд. Аммо ин корое ки ман нишон додам ҳамаш танҳо яъне корҳои хидманд. Корое ки ман барои донишгоҳ мекунем, барои дарс мекунем, барои таҳсил. Чизои ширката ма ҳуқуқи нишон додан надорам. فهمیدی آشنا؟ فهمیدی равик مراد؟ Hell no. What's going on, bro? Like, are you serious right now? OBS. Окей. Ма дар рӯз ҳамагӣ дар ҳафта гирем 5 рӯз кор мекунам. Дар ҳафта 5 рӯз дар як рӯз аз рӯи қонуни ширкат 8 соат 8 соат дига таҳсил мекунам, 8 соат дига хоб мекунам. Окей? Бале, аммо дар бораи маош суҳбат кардан наметавонам, чунки чизои шахсӣ ай. Не, ман барои мисол метавонам ки график нигоҳ кунам. Соати 7 ман аз хоб мехезам, окей? Соати 7 аз хоб мехезам, пасон тайёр мешавам ба рӯз, мисол оббозӣ мекунам, пасон 2-3 соати аввал ягон чиз намехӯрам, окей? Кафемам мегирам ва мисол кофе мекунам, дар рӯи кор меистам. Яъне аввал 2-3 соати аввала ба таҳсил, фақат таҳсил, ягон чиз нав меомӯзам, ягон технологияи нав. Баъд аз вай ба кор мекунам то соати 2 то соати 3 нихтараш. Баъд аз соати 3 ӯ тараф ба варзиш машғул мешавам. Пасон буд дар бораи лоиҳаҳои худам кор мекунам. Барои мисол дар бораи лоиҳаҳои донишгоҳ, лоиҳа ё ин ки проектҳои донишгоҳ ва бале, ба бега мерам футбол бозӣ мекунам хаҷуром. И ҳамагӣ 5 рӯз мешавад. Мисол рӯзои душанбе ва сешанбе ман кор намекунам, фақат дам мегирам, аммо рӯзои сешанбе, панҷшанбе, ҷумъа, шанбе, якшанбе ман кор мекунам. Мисол интихоби тай. Агар ки хоҳӣ мисол ай 6 то 2 кор мекунӣ, ай 7 то 3, ай 8 то 4, ай 9 то 5, ай 15 то 23, яъне интихоби тай, яъне 8 соат дар ҳамон рӯз метавонӣ кор карда. графика худат муайян мекунӣ, барое ки ту аз хона кор кардӣ ки ремоутли. Агар ки офисам равиам ҳамин хелай, мисол офис аз соати 6 аз 23 аз гирем 6 то 23 кор мекунам. فهمیدی؟ بله. خب
And I'll let you know that the new version of OBS. Короче, кадомишон систем саунд хилас систем саунд. Also allows you to mute and unmute the individual sources for each scene. So what? хондан дистансионӣ мехонен? Не, дистансионӣ нест. Дар ҳафта як бор ду бор университет мерам, бале, аммо баъди 2 моҳ дига наверам. Дар ҳафта як бор ду бор, ва дигараш таҳсил бале аз хона. What does that mean? It means that you could potentially add a sound media source to your individual scene and turn it on and turn it off with a keystroke. So for example, has over 76 million views. This channel makes over $1 million a year. Look at this. It is a picture of thunder and rain. I'm going to show you how to do this in less than 5 minutes. Coming up next. Hey guys, Jed Albring here, and welcome to Side Hustler TV. Listen, I am so glad you're here. If you have not subscribed yet, make sure you subscribe. Hit that bell notification so you get all the latest and greatest side hustles. бале, донишгоҳ дар як ҳафта як бор ду бор мерам дар дохили донишгоҳ, аммо дигар ҳамаш аз хонаи таҳсил, аз хона. барои барномаҳо шидан лозим нест донишгоҳ равӣ, окей? тамоми чизе ки мехоҳӣ аз YouTube, аз Google, аз Stack Overflow, аз Udemy, аз ҷаҳони онлайн омӯзӣ. Бале. That I'm coming out with every single day. Now, when you head over to my channel, guys, you're going to see all kinds of videos here showing you how to make money online the smart way, the right way, and the legit way. So check it out. Now, listen, if you guys are like me, you want to jump to the head of the line and you want to learn how I make passive income from home, where I have systems working for me from $200 to $3,000. I'm going to let you in on a little secret. Money-making methods require a lot more work than YouTubers let on. But when I found this money-making method, it absolutely blew my mind. Absolutely blew my mind, so much so that I had to share. Дальше планувам яки аввал таҷриба гирем, таҷрибаи корӣ, чунки ҳар замон таҷрибаи лозима нест. ба ин барномаи оз сохтаесам ку чат ҳаваям мехоҳам ки плей маркета дохил кунам ва ту дурои скачат кунӣ. ҳамин дигар намеяй план, яъне аз рӯи хат гузарӣ, аммо на айни замон. барои мисол нигоҳ кун, ҳозир аштад медрои мисол русияро интихоб мекунӣ, русияро интихоб мекунӣ, баъд дивай рақамота пас он бояд итра барои чӣ кунад, тра код равон кунад, фаҳмидӣ? аммо ҳозир даволаи ҳамин коркайсам ҳозир аштад. донишгоҳи шумо онлайн нест? Share it with you guys immediately. This video right here has 110 million views. And this channel right here makes millions of dollars per year. And as you can see, it's just 10 hours of
video. So number one is the do's and don'ts of making rain videos, meditation videos, to make sure that you're doing this the right way, the safe way, and the ethical way. Number two is I want to share with you guys how you can start monetizing these videos and not simply rely on YouTube only. Number three is I want to share with you guys once and for all exactly how I edit these videos. So I'm going to go right into my computer here in a moment. ҳозираш намо мехоҳам ки аз YouTube ягон вай кобум аудиое ки чӣ дорад, овози борон дорад, барои ки вақте овози боронат дар таҳсили пахши мустақим мегзорӣ, аллакай танҳо диққат мешавад, фақат фокус мекунӣ дар болои вай, дар болои як задача. худо лозим нест ту Python хондиси, та чӣ лозим бар университет равӣ? Аз хонатон таҳсил ки намешавад. не охи карантин ҳам не айни замон ҳози ҳама ширкатҳо ба кори ғоибона гузаштагиянд, яъне ширкатҳое ки дар офис ҳастанд ва барои ҳамин дигар лозим нест ки дигар офис равӣ ё ки донишгоҳ. Агар бигӯем ки рави медисинада таҳсил мекунад, окей, марҳамат рав, аммо ту намекунӣ ку. Moment, and I'm going to show you how I take a 5-minute video and turn it into 2 hours of video, 10 hours, or even 20 hours of video. My first do's and don'ts: always check policies and procedures before moving forward with any type of YouTube venture. Always check the latest and greatest from YouTube because things are changing all the time. Plus, anywhere you get your laws, not just the laws of... Hey guys, if you're enjoying the content so far, please comment below. Let me know what you think. I'd love to hear from you. It's not just the laws of the online laws, right? And respecting people's work, but also YouTube guidelines. Okay, I can't stress that enough because things are always changing. But pixels, it's as simple as coming here and say I'm doing something on a storm. Okay, so there's tons and tons of sky and wind and rain. Now, one way to do this, right, which is the most common question people always ask me, is how do I make the video longer, right? How do I take 4 minutes and turn it into an hour or 5 hours or 10 hours? Well, there's a couple of ways you can do it. One, you can obviously look for a longer video, but most of the time the videos are 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, okay? And one thing, ти дар охир фанҳои мактабӣ лозим нестанд ку? Фанҳои мактабиро мехонед, чӣ кор мекунед? Аллакай дар мактаб 11 соли ҳаётат гузаронид, фанҳои мактабӣ хондид. Гир ягон чӣ дига омӯз.
Не, мо бо мегӯем ки аз донишгоҳ ягон чӣ ёд намегирӣ, окей? Аз донишгоҳ ягон чӣ ёд намегирӣ. Барои мисол ҳозир ман тавсия метавам ки чӣ кор кунам. Хоб, this is my main screen. Меравӣ, барои мисол ман бисёри забонҳои барномасозӣ якҷо меомӯзам. udemy.com дохил мешавӣ, фаҳмо? Пас он менависӣ, агар ки Python хондаиста бошӣ, 100 days of Python, окей? барои мисол ман тавсия медиҳам ки ан ҳамин курса рав харидорӣ кун. бале, ва тамом 100 рӯз. Не ки аввал забони англисӣ ёд гир, окей? барои ки омаш ба англисия. Hello and welcome to the ва world's ана митравам best чӣ дарс медиҳам. Python Лозим нест ки bootcamp. донишгоҳ равӣ дигар. My name is Angela. I'm a senior developer and the lead instructor at the Outbury, London's highest rated programming bootcamp. To date, I've taught математика, физика. Окей. аммо Udemy да дохил шав, нави 100 рӯзи коднависиро ёд гир аз Angelina. ва бале, дида дигар курсҳои русият лозим нест, бародар. How to add music on live stream. Question from Plain Rock 124. Ah, yes. How do I add music to my live stream? Oh, what a good question. We're getting all kinds of good ones today. Good question. Let me pop over. Owned. I don't into- mean like I bought it. I'm getting all overhoodled. All right, so we're gonna pop over here into my tutorial screen here. All right, so I've got this going on here. I just moved that. I didn't need to do that. You know what's beautiful about OBS though? Now we can undo. So there we go. So I'm in here. I want to add music to this one. Well, I just click this plus button and I go to media source, and let's just call this one music. Boom. And I can just browse and find a song that I want to play. Let's see here. It doesn't really matter. Any song will do. I think I might have some music here. I don't know. That's my live soundboard. That's not really what we're looking for. Man, where did I have? Music playing right here. But let's say we wanted music that was like from another source. Maybe we didn't. That if you wanted to do that, you click the plus, you go to audio. Бале, you курс capture where your курсҳои music is веб playing. So
can use. дар дохили шумо доред таҳсил мекунед курсҳои Harvard бародар. Лозим нест тай мисол фанҳое ки дар мактаб таҳсил мекунӣ ва таҳсил кунӣ. So there's not much I can do about that except for turn it way down for now, but I want to give you an example of how to do this. There is a new Окей, мада лозим буд ки иҷа дохил шавам ва иҷа дам music application audio capture ва ён ки чӣ خب در компания ҳаст коргаре ки англисиро свободно наметавонад. Не, нестай. Бе англиси барнома навистан осон аст. Яъне туда ҳатман лозимаи забони англисиро донистан. Яъне ин қисми аввала, ин дараҷаи аввала. Чунки агар англиси надонӣ, тамоми забони барномасозӣ ба забони англиси намехел аст. Мисол ба ягон забони дига нест. На ба чиния, на ба олмония, на ягон чи дига. Мисол тамоми тегҳое ки дар HTML менависамаш ба забони англиси аст. Агар ки англисиро ки надонӣ, ту барнома нависта наметонӣ, ту кода хонда наметонӣ, ту қатъи ҳамкорот суҳбат карда наметонӣ, ягон карда наметонӣ. Англисиро ёд бигир. Англисиро ёд бигир. What is going on? Окей, аз YouTube худаш ба фикрам ки дур азам класс. Дар YouTube Studio Music, Free Music, Audio Library, Rain. Video ne okey. Rain bro. Салом Қурбонали, салом бародар. Хуш омадӣ. Хиш биёмаӣ. мешавам. Ман соз худ чӣ хел? Соз хуб? Инҷа да ман имрӯз чӣ кардастам? Ана ҳамин барномае ки ҳозир мебинед ку текстое ки дар болои видеои ман ҳастад. Бора мисол 50 дақиқа таҳсил, 10 дақиқа танаффус ва ҳамёра ҳаракат кардастам ки ана ҳамира созум ва аллакай пагоҳ дигар таҳсил мекунам да. ҳозирша танҳо ҳамин барномаро нависта чӣ кардастам? Сохтастам ҳозирша. Барнома неву короче ҳамин текстое ки дар болои пахши мустақим мебинед ку ҳамора. Ва мехоҳам ки ягон овози борон гузорум ки вақте ки мардам дар гӯшон монад. Мисол ту дохил шиди пахши мустақими ма ва анами 47 дақиқаи рафтаиса ку и туда нишон тия, мисол соат ба вақти мора нишон тия и текстора ва пасон овоз дар гӯшит боша ки ором кунам айнаи сарда. Ва миди ва баъд таҳсил кунӣ. Ташаккур ошно, ташаккур.
чике ки озяшта овози борона наёфтесам, барои ки пахши агар ки овози аз YouTube худаш нагирид, тада вай мезанан авторски права ва баъд каналта маҳкам мекунам. Example, maybe you would want to have we have a completed James Scholes style study with me setup. And what I have is I have a little keyboard to the side. I guess I can show you guys. It's just a number pad I keep on the side, so it's full 1, 2, 3, 4, 5 all the way to 9. And I have it set up to do scene 1 on 1, scene 2 on 2, all through the feature in OBS with the hotkeys. And that's pretty much the full setup. You now have a scene 1 for study and a scene 2 for break. And I will leave links to everything in either the description or in the comment section. So thank you guys for watching.
خب با فکرم که بکاز اگر که ما کلیک کنم تحصیل الکای 50 دقیقه سر می شود از تحصیل. اگر که 50 دقیقه که تحصیل که تمام کردی زیر میکنیم با تنفس 10 دقیقه دیگه تنفس سر می شود. اگر خواهی که اکران تا نشونتی انامی تمپلیت قطعی میریم. تشکر، همه در روزی خوب. بای بای.